тадбирандешиҳои ҳамешагӣ ва ободониву созандагӣ дар пойтахти мамлакат боис гардид, ки симои шаҳри Душанбе сол то сол дигаргун гардад. Дар ин росто фаъолияти инфраструктури соҳаи сайёҳӣ низ як заминаи устувор дар ҷалби бештари гардишгарон ба қалби Тоҷикистон, шаҳри Душанбе мегардад. лоиҳаи QR роҳнамо яке аз ташаббусҳои муҳим дар роҳи табдили Душанбе ба яке аз марказҳои сайёҳии рақамии минтақа ба шумор меравад. Ин иқдом имкон медиҳад, ки таъриху фарҳанги пурғановати тоҷикон барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ тавассути технологияи муосир дастрас ва ҷолиб гардонида шавад. бо мақсади рушди инфраструктури сайёҳӣ, таъмини дастрасии шаҳрвандон ва меҳмонону сайёҳони хориҷӣ ба иттилооти боэътимод дар бораи имкониятҳои таърихӣ фарҳангӣ, ҳамчун татбиқи ҳадафҳои солҳои рушди иқтисоди рақамӣ соли 2025-2030 бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар пойтахти кишвар, лоиҳаи инноватсионии QR роҳнамо таҳия ва амалӣ карда мешавад. дар ин хусус қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе ба тасвиб расидааст. лоиҳаи мазкур дар ҳамкорӣ бо ҷомеаи шаҳрвандӣ таҳия гардида ба сокинон ва сайёҳони дохиливу хориҷӣ имкон медиҳад, ки тавассути скан намудани рамзҳои QR дар бораи 45 иншооти таърихӣ, фарҳангӣ ва сайёҳии пойтахт бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ дар шакли матнӣ ва аудиоӣ дар портали расмии сайёҳии шаҳри Душанбе Dushanbe Travel маълумоти муфассалро дастрас намоянд. аломатҳои QR роҳнамо аз санги мармар омодашуда дар назди ҳар иншоот насб мегарданд. маълумоти муфассал оид ба ҳар мавзеъ дар портали расмии сайёҳии шаҳри Душанбе Dushanbe Travel ҷойгир карда шуда аз ҷониби коршиносон таҳия карда мешавад. татбиқи лоиҳаи мазкур ба баландбардоштани сифати хизматрасонӣ, иттилоотонии сайёҳӣ, муаррифии таъриху фарҳанги пурғановати миллати тоҷик ва рушди туризми рақамӣ ва кам кардани ниёз ба роҳбаладони ғайритахассусӣ мусоидат менамояд. лоиҳаи мазкур навгониест, ки барои осон намудани гашту гузори сайёҳон дар шаҳр ва беҳтар намудани фаҳмиши онҳо аз мероси фарҳангии миллати тоҷик равона гардидааст. мувофиқи нақша, анҷоми пурраи лоиҳа ва насби ҳамаи аломатҳои QR роҳнамо то охири моҳи январи соли 2026 дар назар дошта шудааст. ёдовар мешавем, ки чунин тадбирҳо дар пойтахт бори аввал набуда, чанд моҳи қабл аз ҷониби шуъбаи рушди сайёҳии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо амалӣ гардонидани як иқдом 1500 акси ҷолибу диданӣ аз мавзеъҳои таърихиву фарҳангӣ ва сайёҳии пойтахтро, ки 4 фасли солро инъикос мекунанд, дар сомонаҳои интернетӣ ҷой дода шуд. расмҳо дар харитаҳои рақамӣ аз ҷумла дар Google Map, Яндекс.Map ва OSM ҷой дода шуда, бо ворид гардидан ба харитаи шаҳри Душанбе ва пахши тугма дилхоҳ маконҳои ҷаззобу дидании пойтахт бо маълумот ва расмҳои зебо пайдо мегардад. бешубҳа имрӯзҳо баробари ҳамаи соҳаҳои фаъолияти инсоният рушди технологияи муосир дар соҳаи сайёҳӣ низ бартариятҳои худро дошта, барои гардишгарон монеаҳои сайёҳатро аз байн мебарад. ҳамин аст, ки сайёҳии муосир бо технологияи инноватсионӣ зич алоқаманд аст, ки сайёҳатро қулай, шавқовар ва дастрас мегардонад. дар ҷараёни ин равандҳо роҳандозии чунин тадбирҳои муосир муҳим ва саривақтӣ дониста мешавад.